бародаро видеоро дастгир кунед ва ба дигар дӯстонатон падалитса кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бохабар шавед. Дар YouTube канали мо Тарҷумаи ТВ даромада обуна шавед. вақте шумо аз бонкҳои оддӣ корти кредитӣ мегиред, он комилан кафил аст. шумо шартномаеро имзо мекунед, ки ба таври возеҳ гуфта мешавад, агар шумо сари вақт маблағро напардозед, пас шумо барои рибо, барои пардохти ба як қатор имзо розӣ мешавед. аллоҳ инро ҳаром кардааст. аллоҳ ва пайғамбараш ба зидди шумо ҷанг эълон кард. ҳатто агар шумо аз кортҳое ки барои аз даст надодани муҳлати қарз истифода мекунед, ин ҳаром аст. ман медонам, ки аксари мусалмонони ғарб, Америка, Аврупо истифода мебаранд аз кортҳои кредитӣ. мутаассифона бештари мардум намедонанд, аммо олимҳои ғарб инро иҷозат медиҳанд, гарчанде ин 100% ҳаром аст. аксари олимҳо, шайх Усаймин, шайх Ибни Баз, пойгоҳи олимон аз тарафи мутлақи олимон қабул карданд, ки кортҳои кредитӣ дар бонкҳои анъанавӣ мамнӯъ аст, ки ин ба шароитҳои обунаи шумо вобаста аст ва кафолат дода метавонад, ки шумо ҳамеша маблағро дар як шахси муайян месупоред. агар шумо як бор фаромӯш кунед, наспоред, ин ҳаром аст. агар сари вақтам супоред, ҳатто имзо кардан ҳаром аст. аллоҳ ва пайғамбараш ба зидди шумо ҷанг эълон кард. аз ин рӯ кортҳои кредитӣ ҳаром аст. медонам, ки баъзе олимҳо иҷозат медиҳанд ба ин кор, аммо ман розӣ нестам. чораи охирон, шумо метавонед кортҳои бонкии исломиро бидиҳед. пас шумо метавонед корти кредитӣ ё дебатӣ дар бонкҳои исломӣ бидиҳед. ин маънои онро дорад, ки шумо маблағи муайяне дар суратҳисоб доред ва ягон газетро имзо намекунед. аз ин рӯ кортҳои бонкии исломӣ иҷозат аст ва дар бонкҳои анъанавӣ ҳаром аст. бонкҳои исломӣ бо принсипҳои шариат мувофиқ аст, ки унсурҳои риборо дар бар намегирад. аз ин рӯ кортҳои кредитии исломӣ истифода шавад. мешавад як корти дебатӣ анъанавӣ бошад, ягон намуди ҷарима надошта бошад, аммо корти кредитии бонкҳои анъанавӣ ҳаром аст. гуноҳи душвор дорад, ки ба андозаи зино бо модари худ. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд, 73 дараҷа рибо аст, ки пасттаринаш зино кардан бо модари худ аст. ин корро накунед. дар сураи Бақара ояти 278-279 аллоҳ ва пайғамбараш бо шумо ҷанг эълон кардааст. ман ба тамоми мусалмонони тамоми ҷаҳон даъват мекунам, агар шумо аз кортҳои кредитии бонкҳои анъанавӣ истифода баред, худи ҳамин рӯз ё фарду ин хизматро рад кунед. Соответственно, я призываю всех мусульман во всех странах мира, если вы пользуетесь кредитной картой традиционного банка, пожалуйста, возьмите ее прямо сейчас. И если не сегодня, то завтра откажитесь от этой услуги.